филми мустанади ё ин ки ҳуҷҷати хиёнат чанде мешавад ки таърихи шабакаҳои давлатии Тоҷикистон ба намоиш гузошта мешавад ки ҳар пурчаи он пур аз ваҳшат, пур аз фисқу фасод, пур аз ҷиноят, пур аз куштор, пур аз хиёнату ҷосусии хаёлпарастони мазҳабӣ намоиш дода мешавад ки ва ҳамаи ин ҷиноятҳои вазнин ва даҳшати солҳои сахти навадуми миллати тоҷик ки сабаби асосияш ин наҳзатиён буданд ба мардум як маълумоти дақиқу саҳеҳ пешниҳод гардид. илова бар ин дар наводори мазкур читавре ки инҷо гуфтанд аъзоёни маҳкумшуда ё маҳбусии ин ҳизби террористӣ бо ҳама он амалҳои ғайри инсонӣ ё ин ки ғайри башарие ки карданд худ бо далелҳои қотеона аз фармонҳои роҳбарият ва он амалкарди ҳаммаслакони худ ки барои кишвари мо дар солҳои 90 ва инак дубора мехоҳанд анҷом диҳанд худ қотеона иқрор шуданд. яке аз нуқтаҳои муҳими филми хиёнат ки диққати тамошобинро ба худ ҷалб намуд ин ба намоиш гузоштани амалҳои ғайри ахлоқӣ, ҷиноятҳои вазнин ва махсусан сангини аъзоён ва роҳбари ташкилоти террористии экстремистии ҳизби наҳзати исломӣ мебошад. Инчунин таҳлили муқоисаи амалҳои ҷиноятии ин ҳизб бо дигар ташкилотҳои экстремистии террористии байналмилалӣ ба монанди доиш ва дигар ташкилотҳои байналмилалии экстремистии террористӣ буданд ки дида мешавад ки ҳеҷ фарқияте, ҳеҷ камбудие дар амалҳои кардаи ин ҳизб бо дигар ҳизбҳо, яъне фарқият дида намешавад ва амалҳои инҳо аз дигар ҳизбҳо пурваҳшатанд ва бадтаранд. ҷинояткорон пайравони ташкилоти террористии экстремистии асло шарму ҳаё, масъулият, шарафи миллӣ надоранд ва аз оқибати кору пайкори худ намеандешанд. нором кардани вазъи сиёсӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангии кишвар, дар хатар андохтани амнияти давлатҳои минтақа, барангехтани кинаю адоват ва низоъ дар байни мардум, пас задани шаъну эътироф ва дастовардҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тактика ё усули пешгирифтаи онҳо буда фақат ҳамин барояшон роҳат мебахшад. онҳо барномаи дигар ки ба манфиати мардуми кишвар бошад надоранд ва манфиатҳои худро болотар аз ҳамаи арзишу идеалҳои ҷамъиятӣ мегзоранд. ташвиқоти ҷангиҷӯёнаи сарварони ин ҳизби носолим сабаб гардид ки садҳо ҷавонон гумроҳ шуда ба сафи нерӯҳои ҳунарҳои яъне хунхори доиш пайвастанд ва нобуд шуданд. тавассути тамошои филми ҳуҷҷатии хиёнат ба ҳамагон муяссар гардид ки бо ин ҳама корҳои зишти ки ба сари миллати тоҷик дар солҳои 90 оварданд ва имрӯзот низ кӯшиши бесубот намудани вазъияти кишварро доранд, шиносоии амиқ пайдо намуданд ки онҳо кистанд ва мақсади нопоки барои миллати худ доранд. дар филми мазкур дида мешавад ки аъзоёни маҳбусии ташкилоти террористии экстремистии собиқ ҳизби наҳзати ислом аллакай аз кирдорашон пушаймонӣ мекунанд ва дигаронро тавсия медиҳанд ки фирифтаи дурӯғпардозиҳо, ваъдаҳои хушку холӣ ва найрангҳои аҳримании роҳбарияти ташкилоти террористии мазкур нагарданд. илова бар ин аъзоёни маҳбусии ин ташкилоти террористӣ аз кирдорҳои ғайри башарии худ ва хиёнати кардаашон сахт пушаймонӣ мекунанд ва худро қурбонии дасти ин гургони ташкилоти террористии экстремистии собиқ ҳизби наҳзати ислом меҳисобанд. аз филми мустанади хиёнат мардум чеҳраи аслии ин хиёнаткорони миллатро ҳамчун шахсони тӯҳматкору манфур, хиёнатпешаву ватанфурӯш баррасӣ менамоянд. чунин силсила намоишҳои телевизионӣ бори дигар мардуми шарифи Тоҷикистонро ҳушдор менамояд ки зиракии сиёсиро аз даст надода дар муқобили чунин хиёнаткорони миллат сухани худро дошта бошем.